тамошобинон азиз, барномаи ахбор ин лаҳза бо шумо Саидҷон. бисёре аз расонаҳо аз баланд бурдани нархи қалинги духтарон хабар медиҳанд, ки ин боиси қаҳру ғазаби ҷавонон гаштааст. модарони духтарон сабаби ин ҳодисаро набудани духтари бе ботекс, без макияж ва бе чашму абрӯи сунъӣ мегӯянд. бар асари ин ҳодиса ҷавонони мо маҷбур шуданд, ки бо ҳайвонон шартномаи хонадоршавӣ бибанданд. чӣ хеле ки дар навори имрӯза мебинед, як ҷавони аллакай бо ин ҳайвон хонадор шудааст. марҳамат, худатон бинед. акнун як ҷавони дигарро аз даст додем. волидони муҳтарам, аз шумо хоҳиш менамоем, ки лутфан нархи духтаронатонро поён кунед, то ки ҷавонони мо бо ҳайвонҳо издивоҷ накунанду духтарони шумо бешавҳар намонанд. Давай, на рафту.